ассалому алайкум бародарони азиз, умедворам иншоаллоҳ хуб ҳастед. як масъала хустам ба маълумоти шумо расонам. ина ягон 15 дақиқа пеш дар бозори гипразем шаҳри душанбе қарор доштам. баъд як 17 тахминан 20 килограмм бор гирифтам. дар як дастам зонти қапидагӣ буд, дар дасти дигарим 2 пакет ба ҳамон борҳо будам. хостам як чизро таҷриба кунам ва фаҳмам ки ҳамин инсонгарӣ вуҷуд дорад ё надорад. баъзан вақт мардум фикр мекунанд ки сару либоси баъзан нафарҳо агар тоза бошад онҳо камбуд надоранд. хай тозагӣ и хуб аст. дар ҳамон ҷо дидам тахминан ягон 10-12 нафарҳое ки ба қувваи ҷисмонӣ кор мекунанд, яъне ки ароба мекашанд, машғули кор ҳастанд, озоданд мутаассифона ҳамон лаҳза. ва ман низ ҳамин борҳоро гирифтам, пакетро як 2-3 қадам мондам, бо мондамаш, бо гирифтам, бо мондамаш, ҳамин банди дилма қапидам, нафас чуқур кашидам ва аҳамият додам, тага бубаремаш. ҳо гуфтам бурдан дар кора, то параи раҳ рафтан дар кора, ака як системати мебаримаш, ака як бисмати мебаримаш. локин ман ҳадафам тамоман дигар чӣ буд. ҳадафам сум набуд. мошини ман дар берун аз ҳамин бозор қарор дошт, ӯ параи раҳ набуд. ва мутаассиф ягон нафаре пайдо нашуд ки ман ҳолатам нохуб буд бовар кунанд ки масалан ҳамин пул дорад надорад, саломатиш хуб аст бад аст. фақат ака бубаремаш 30 симти 20 симти, ин ҳамин хел масъала рафтан гирифт. ман низ дигар аҳамият надодам. як бо 3-4 қадами дигар мондам. яке дидам ки як бача ҳай кард, аробашаш овард, гуфт ака мушоҳида кардам ки дар назарам саломатит хуб нест. гуфтам воқеан гапи ту ҳам дуруст ай. гуфтам ҷарроҳӣ карда гуфтам биромадам, худо бубахшад. баъз ҳамин хотир гуфтам дар дастам як 2 сомон пул дорам. гуфтам гуфт ака пул муҳим нест, саломатит муҳим аст. ман низ ягон чӣ нагуфтам. худош пакетҳоя бор кард, дар ҳамин болои аробааш монд. гуфт ба куҷо меравем ака? гуфтам ӯ тарафи раҳ меравем. гуфт ӯ тарафи раҳ чанд хай дига меравем? гуфтам қариб пеши ҳамин ошхонаи марди худо. ди гуфт хела боло мерафтем ака? биё ман мебарам. гуфт ман мебарам. гуфтам ту 2 сомон ба розӣ ҳастӣ ки то ҳамҷа равем? ва гуфт 100% ака, ягон проблема нест. гуфт бовар кунед дилу ҷигарам ҳамин хел реш шуд ки то ҳол инсонҳое вуҷуд доранд ки агар ки мо дар кӯча ғалтем, агар дар як камбуд дучор гардем, бетараф нестанд. ва баъде ки чизҳоро бор кард, ҳай кард, як рафиқаш ҳамҷо фарёд кард, гуфт сағира одами хуб ёфти, сару формаш маълума ки сими хуб дагавор кардӣ. ман низ ба ҷои ҳамин нафаре ки ароба меронд хостам ответам. гуфт ака ягон чӣ нагӯ? ба гашт гуфт худи ҳамин аробарон ки ҳо алҳамдулилло як дагавори хуб кардем, то ҷои даркорӣ мебарам. баъд ин аробакаши дигариш гуфт ки о навбати ман буд ку? ту чӣ хел мегирӣ яккара мебарӣ? ба ман гаштам гуфтам ки дигар натонистам олум. гуфтам бародарои азиз, ҳамин 2 сомон ба мана ту ҳамҷа бурдеста. ғайр аз ин ҳолати ман аввал ба пеши шумо гузаштам, шумо дидем ки ман дар кадом ҳолат ҳастам, и дар кадом ҳолат ҳаст. ягон чи аҳамият надоди 30 симти 20 симти, 2 сомон ба розӣ боша ягон нафарат. марҳамат, ина ман борма ҳамин навбати кадомат боша борма меҳмонам дар поён, то фалон ҷора мерем. бигап овоз баланд кардем, тага
ҳоиз 2 сомон қати ягон чӣ намешавад. ман ҳам дар ҷавоб гуфтам ҷиям мудоме ки 2 сомон қати ягон чӣ намешавад, лекин инсонгариву одамгариро ба пул харидан намешавад. гуфт ака ранги ҳамун старико гам мезанӣ. нахостам ки 7-8 ҳамрояш кунам, зеро дар кор ҳам набуд. барои 7-8 кардан дар кор ҳам набуд. ваям дар дунёи худаш зиндагӣ дорад. баъд аз он ҳамон нафаре ки бори мура бор кардагӣ буд, як тахминан 10 қадам задагӣ буд. боз қафоро ҳай кард, гуфт ака хитат сарта гаранг накун. рафтем, гуфт ба киҷо бирем, пеш даро. гуфт ман айпаси то ҳай мекунам. муҳаммед аробара ҳай кард, ман пеш рафтам, биромадам беруни дари ҳамин бозор ба тахминан хато накунам 150-170 метр буд. биромад, хулоса ман омадам пеш мошин, багажа ҳуй кардам. ака гуфти фалон ҷо мерем ку? гуфтам ака гап сари фалон ҷо рафтани мо нест, гап сари одамгарӣ ҳастаст ки ман хостам бидонам ки дар ҳамин ҷо одамгарӣ вуҷуд дорад ё надорад. гуфт ака парво накун, ака бо як гапи худ қатъиям ака парво накун, ба ҳамин маъно мебиёд. ҳай карда мебурдим ашӯхи, ягон чӣ мушкилӣ надорад. боз борора гирифт хидиш, дар багаж аккуратно ҷобаҷо кард. ман ҳам 2 сомон пула бировардамаш дароз кардам. 2 сомон гуфт ака рӯзӣ хидит? гуфтам 100% ман рӯзиам. гуфт ака манам рӯзиам, лекин ман мардак ҳастам. гуфт ман даговор кардам ки айти сум намегирам. ман гуфтам бародар ту хизмат кардӣ, меҳнат кардӣ, муҳимаш виҷдони одамгарӣ дорӣ, гирд насибат кунад. ҳамид не хая илоҷ кардем, 2 сомона додамаш. ман гуфтам чӣ мақсад қати ту ҳамин корро кардӣ? гуфт бародари азиз, моро дар хона ҳар вақте ки ба кор мебурем падарамон модарамон мегӯяд ҳама пул надорад, ҳама вақт барои пул кор карданам дар кор нестай. ҳамин дуоям мо сидқан метема, ризқата худованд мебиёрад. ва имрӯз хушбахтона гуфт 180 сомонӣ то ҳол кор кардагӣ ҳастам. ҳоло соат 4:38, хай 20 дақиқа пеш бошад. агар 4:38 нигоҳ кунед, ҳозир то мегӯя хеле дигар иншоаллоҳ кор мекунад. ба ҳамин хотир гуфт гапи падару модару дар замин намемонам. мақсад чӣ гуфтанӣ ҳастам? падарону модарону бародарону хоҳарон, ҳар як нафареро ки ба кор роҳӣ мекунед, мо ҳама вақт ба маслиҳати хубу ба насиҳати хуб эҳтиёҷ дорем. мо инсон ҳастем, қабул месозем агар ки ҳамон чиз хуб бошад. агар нохуб бошад, мо мумкин қабул сохтан чӣ натавонем. аз ин хотир шумо низ ҳар як аъзои оилаатонро то қадри зарурӣ барои корҳои хуб кардан тавсия диҳед. бародарои азизам мондему, хайрухуш кардем, як 3-4 қадам зад, виҷдони худам дигар набардошт. ҳамон 20 сум 30 сумеки дигарҳо гуфта буданд, як ҷояш кардам, дар дасташ додам. намегирам. баъзан вақт бародарони азиз, хубӣ кунед, дар ҷавоби хубиатон хубӣ мебинед. 20 сум 30 сум 40 суми нархе ки мегузоред, ҳамин проблемаи шумо ҳаст ки дигарҳо баъд маҷбур мешаванд ҳамон 1-2 сума қапида шуморо то ҳамон ҷои дар кор мемонанд. як бор роҳи инсонгариро агар ман фикр мекунам истифода бибарен шумо низ ҳамон нафарҳое ки масалан боршуна бурдестанд, ман боварии комил дорам ки агар шумо 7 сум гуфта бошед 10 сомонтон метиҳанд, агар 10 сомон гуфта бошед 12 сомонтон метиҳанд, яъне ҳамон меъёри худашон зиёдтон метиҳанд.
агар ки дар ҳамон вақти нарх кардану то ҷои дар кори омадан суҳбат кардан аз шумо мушоҳида кунанд хислати инсонгариро. боқӣ худованд нигаҳбонтон бошад. худатонро ҳифз кунед. ба ягон кас агар гапҳои ман сахт расидагӣ бошад, мақсадам таҳқир кардан нест. мақсадам нишон додан аст ки неки як кас беҷавоб намемонад. ба ҳамин хотир агар ягон касро таҳқир карда бошад, суханҳоям қобили қабулаш набошад, маъзарати зиёд. худоҳофиз.